Салом алайкум бинандагони азиз, хулосаи муҳимтарин хабарҳои рӯз дар нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид дар студия Дилафрӯз Комилзода. имруз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлоси 77-уми комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид барои кишварҳои Осиё ва уқёнуси Ором оид ба татбиқи ҳадафҳои рушди устувор дар мавзӯи барқарорсозӣ пас аз буҳрон дар асоси усули аз пештара ҳам хубтар ва ҳамкориҳои минтақавӣ дар Осиё ва уқёнуси Ором ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид иштирок ва суханронӣ карданд. зимни суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузории чорабиниро бо дар назардошти таҳдидҳои муосир ва таъсири пандемияи COVID-19 ки дар аксари кишварҳои ҷаҳон ҳанӯз ҳам идома дорад хеле муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ карданд. гузориш дар ин хусус. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи 77-уми комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид барои кишварҳои Осиё ва уқёнуси Ором оид ба татбиқи ҳадафҳои рушди устувор дар мавзӯи барқарорсозӣ пас аз буҳрон дар асоси усули аз пештара ҳам хубтар ва ҳамкориҳои минтақавӣ дар Осиё ва уқёнуси Ором ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид иштирок ва суханронӣ карданд. дар кори иҷлосия ҳамчунин раиси маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид Волкан Боскир, раиси шӯрои иқтисодии иҷтимоии созмони милали муттаҳид Мунир Акрам, котиби иҷроияи комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид барои кишварҳои Осиё ва уқёнуси Ором Армида Алишахбону, президентҳои Афғонистон, Озарбойҷон, Индонезия, Кирибати, Қирғизистон, ҷазираҳои Маршал, Муғлистон, сарвазирҳои Таиланд, Тувалу, Бангладеш, Бутан, Камбоҷа, Фиҷи, Покистон, Шри-Ланка, Узбекистон иштирок ва суханронӣ карданд. иҷлосияи 77-ум ба масъалаҳои таҳлили таъсири иҷтимоию иқтисодии бемории сироятии коронавирус дар кишварҳои Осиё ва уқёнуси Ором, натиҷагирии тадбирҳои то ҳол дар ин самт андешидашуда, муҳайёсозии тасмимҳои сиёсӣ барои бозсозии беҳтар бар асоси ҳамкориҳои минтақавӣ дар чор бахши ҳаётӣ бо ҳам пайваста, густариши ҳамкориҳои иҷтимоӣ, сармоягузорӣ барои барқарорсозии устувор, таҳкими иттисол ва занҷираи таъминот ва эҳёи равобит бо табиат бахшида шуда буд. зимни суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузории чорабиниро бо дар назардошти таҳдидҳои муосир ва таъсири бемории COVID-19 ки дар аксари кишварҳои ҷаҳон ҳанӯз ҳам идома дорад хеле муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки имрӯз дар дунё давлат ва соҳае нест ки аз таъсири бемории COVID-19 эмин монда бошад. рушди иқтисодӣ, буҷети давлатӣ, гардиши тиҷорати хориҷӣ, қурби асъори миллӣ ва фаъолияти корхонаҳои саноативу муассисаҳои хизматрасонӣ тамоми кишварҳои дунё аз таъсири манфии бемории сироятии COVID-19 зарар дида истодаанд. ҳамзамон бо ин бемории сироятӣ омили ба таври бесобиқа боло рафтани сатҳи бекорӣ дар миқёси ҷаҳонӣ шудааст ки метавонад кишварҳои мухталифро бо мушкилоти таъмини амнияти озуқаворӣ дучор гардонад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки шиддат гирифтани бемории COVID-19 дар ҷаҳон моро низ водор сохт ҷиҳати пешгирӣ аз ин беморӣ, коҳиш додани зарари иҷтимоиву иқтисодӣ ва дастгирии соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа чораҳои мушаххас аз ҷумла бознигарии буҷети давлатӣ барои соли 2020, омода кардани беш аз 30 беморхона бо 7000 кат ва 5400 нафар табибону кормандони тиббӣ, ташкили 16000 кат дар 92 муассисаи тандурустӣ барои табобати пурра ва саривақтии шахсони гирифтори бемории сироятии COVID-19, ҷудо кардани маблағҳои иловагӣ ба соҳаи тандурустӣ барои харидорӣ намудани таҷҳизоти тиббӣ ва доруворӣ, бунёди беморхонаҳои муваққатӣ ва дастгирии кормандони тибро дар кишвар амалӣ созем. дастгирии бахши хусусӣ бо ҷорӣ кардани сабукиҳои зиёди андозиву қарзӣ ва имтиёзу ҷубронпулиҳо ба соҳибкорон ва корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ, пардохти кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ ба гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ дар давраи бемории COVID-19, ташкил кардани зиёда аз 193 000 ҷойҳои кори доимӣ ва мавсимӣ дар ин давра барои беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ, дар ҳаҷми 15% зиёд кардани нафақа, музди меҳнати кормандони ташкилоту
муассисаҳои буҷетӣ бахусус кормандони соҳаи тандурустӣ ва стипендияҳо, 10% маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчони ҳарбӣ, 50% нафақаи маъюбоне ки ба нигоҳубин ниёз доранд ва бо мақсади ҳифзи амнияти озуқавории кишвар ва боло бурдани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти худӣ, афзоиш додани масоҳати даҳҳо ҳазор гектар майдони кишти асосӣ ва такрории зироатҳои кишоварзӣ аз тадбирҳои дигари мушаххас ва арзишманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт мебошад. Сарвари давлат таъкид карданд ки бо дар назардошти самти иҷтимоӣ доштани буҷети давлатӣ соли гузашта барои соҳаи иҷтимоӣ 48% қисми хароҷоти буҷет ҷудо гардид. Илова бар ин, ҷиҳати бартараф кардани паёмадҳои бемории COVID-19, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади татбиқи барнома ва лоиҳаҳои дахлдор ҳамкории судмандро бо шарикони рушд, бахусус бо хазинаи байналмилалии асъор, Бонки ҷаҳонӣ, Бонки Осиёи рушд ва дигар институтҳои байналмилалии молиявӣ густариш бахшид. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз фурсат ба тамоми кишварҳо ва созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид ва сохторҳои тахассусии он, бахусус Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, шарикони рушд ва ниҳодҳои молиявии байналмилалию минтақавӣ барои дастгирии Тоҷикистон дар давраи бемории COVID-19 изҳори сипос карданд. Зимни суханронӣ дар иҷлосияи 77-уми комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои Осиё ва Уқёнуси Ором, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки дар давоми соли 2020 сарфи назар аз чораҳои андешидашуда, афзоиши ниҳоии маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвари мо дар қиёс ба соли 2019 3% коҳиш ёфт. Сатҳи таваррум дар ин давра аз 7.9% соли 2019 ба 9.4% расид. Нархи хӯрокворӣ низ дар кишвари мо ба мисли тамоюли болоравии нархи маводи хӯрокӣ дар саросари ҷаҳон 13% боло рафт. Нархҳои маҳсулоти ғайрихӯрокворӣ аз аввали сол 5.8% ва тарифҳои хизматрасонӣ 4% афзоиш ёфтанд. таъкид гардид ки бо вуҷуди тадбирҳои андешидаи ҳукумат, иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз ҳам зери таъсири манфии оқибатҳои бемории COVID-19 қарор дорад. Ҳарчанд ки ибтидо аз аввали соли равон дар қаламрави Тоҷикистон ҳолатҳои сироятшавӣ бо бемории COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. Аз ин лиҳоз барқарорсозии иқтисодиёт пас аз давраи COVID-19, ҳавасмандгардонии тиҷорати хурд ва миёна, дастгирии гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, татбиқи чораҳои зидди эпидемиологӣ, алалхусус барномаи эмкунӣ аз тамоми кишварҳо, аз ҷумла кишварҳои минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором ҷалби захираҳои иловагии молиявиро талаб мекунад. Сарвари давлат зарур шумурданд ки дар чунин вазъият кишварҳои минтақаи мо дар баробари тавсеяи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба сармоягузорӣ ҷиҳати барқарорсозии устувори иқтисодиёт, нигоҳ доштани гардиши молу маҳсулот, таъмини ҳамлу нақли бемамнуияти молҳои ниёзи аввалиндараҷа, бахусус маводи ғизоӣ ва доруворӣ, ҳамчунин ҳифзи муҳити зист таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоянд. Дар охири суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба бемории COVID-19 ва давраи пас аз он бо дар назардошти таъсиру паёмадҳои тӯлонии коронавирус дар ҷаҳон аз кишварҳои минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором даъват намуданд ки ҳамкории минтақавиро дар самтҳои зикргардида, инчунин барои муқовимат ба таҳдиду буҳронҳои эҳтимолии оянда, таъмин намудани гуногун самтии иқтисодиёт, густариши раванди рақамикунонӣ, мутобиқшавӣ ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва гузариш ба иқтисоди сабз тақвият бахшанд, зеро дар ин давраи ҳассосу мушкил барои тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ амалҳои ҳамоҳангшуда ва дастгирии ҳамдигар басо муҳиму зарур мебошад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти ҷумҳурии Индонезия муҳтарам Ҷоко Видодо барқияи изҳори таsalлӣ ирсол намуданд ки дар он омадааст. ҷаноби олӣ, хабари ғарқи киштии зериобии қувваҳои низомии баҳрии ҷумҳурии Индонезия дар баҳри Балӣ ва талафоти зиёди ҷонӣ дар натиҷаи он моро андӯҳгин намуд. ҳамдардии амиқи худ ва тамоми мардуми Тоҷикистонро ба мардуми дӯсти Индонезия изҳор намуда, бо арзи тасаллиёти самимӣ ба наздикону пайвандони қурбоншудагон аз даргоҳи Худованди мутаол сабри ҷамил хоҳонам. инно лиллоҳи ва инно илайҳи роҷиун. идомаи барнома.
ваксина моро ба ҳам наздик мекунад. таҳти ҳамин шиор имсол дар мамлакат ҳафтаи аврупоии иммунизатсия баргузор карда мешавад. дар ин бора зимни нишасти хабарӣ намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат иттилоъ доданд. гуфта шуд ки эмгузаронии кӯдакон аз 26 апрел оғоз гардида то 2 май идома хоҳад кард ва барои баргузории ин тадбир дар тамоми шӯъбаву марказҳои тиббӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. ҳамчунин дар ин давра ба хотири баландбардоштани маълумотноки аҳолӣ оид ба аҳамияти иммунизатсия чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. иттилоъ дода шуд ки тадбири мазкур ба хотири ҳифзи солимии кӯдакон ва пешгирии хуруҷи бемориҳои гуногун анҷом дода мешавад ва бадани инсони эм кардашуда барои мубориза ба хуруҷи бемориҳои гуногун қавӣ мегардад. аз ин рӯ зарур шуморида шуд ки аҳолӣ дар чорабинии тиббӣ иштироки фаъолона намуда кӯдаконашонро сари вақт ба муассисаҳои тиббӣ биёранд. дар доираи вусъати корҳои созандагиву ободонӣ ба ифтихори 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух имрӯзҳо таъмири канали Темур идома дошта, ҳамзамон бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хорух ҳар рӯзи истироҳат бо иштироки кормандони сохторҳои марбута ва сокинон ҳашарҳои дастаҷамъӣ баргузор карда мешавад. ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар матлаби хосият Худоёрбекова. майдони ғалаба ва майдони дӯстии халқҳо ки дар ҷои Серодам дар наздикии бозори марказии шаҳри Хорух ҷойгир ҳастанд, ҳамасола дар ин рӯзҳои баҳорӣ тозаву оро дода мешаванд. бонувон кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хорух дар ин ду майдони рӯбарӯ ҳашари умумиро ташкил намуданд. бояд гуфт ки тибқи супориши роҳбарияти шаҳри Хорух ҳар рӯзи шанбе ва якшанбе субҳи гоҳон ҳашарҳои умумӣ баҳри тозаву озода намудани маркази вилоят доир карда мешаванд ки ин амал ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда, чунин ҳашарҳо дар ҳамкорӣ бо сокинони шаҳр, кормандони идораву корхонаҳо пайваста баргузор мегарданд. бонувони ҳукумати шаҳри Хорух изҳор доштанд ки бо истифода аз ин рӯзҳои пур аз накҳату таровати баҳор ният доранд бо амалӣ намудани оини покизагӣ дар чунин ҳашарҳои дастаҷамъона ҳар ҳафта иштироки фаъолона намоянд. бонувон изҳор доштанд ки дар тозагии шаҳри Хорух ки маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад, ҳар як сокини он муваззаф аст, зеро тозагии ин шаҳри дар иҳотаи кӯҳҳои гардонраси помир ҷойгир буда ки диёри домани гардон ном дорад, аз фарҳанг, шаҳрдорӣ, шаҳршиносӣ ва маданияти сокинон далолат мекунад. дар робита ба ҷашни муқаддаси миллии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави вилоят корҳои ободониву созандагӣ идома доранд. ин иқдом аз тарафи кормандони чӣ мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Хорух ва идораву муассисаҳои вилоятӣ охирӣ набуда, минбаъд ҳам чунин ободкориҳо то 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳр идома хоҳанд ёфт. ин ҳашар аз майдони Исмоили Сомонӣ оғоз ёфта то дурдастарин ҷойҳои маркази шаҳри Хорух ба итмом мерасад. бояд гуфт ки дар баргузории ин ҳашар кормандони идораи хоҷагии манзилию коммуналии шаҳр низ ҷалб карда шуданд. ҳамзамон дар доираи вусъати корҳои созандагиву ободонӣ ба ифтихори 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷрои супоришҳои протоколии вохӯрии раиси шаҳри Хорух Мирзонабод Алишир Худобердӣ бо сокинони маҳаллаҳои марказии вилоят имрӯзҳо таъмири наҳри Темур идома дорад. наҳри Темур ки дарозии он 12 километр мебошад, сокинони маркази вилоятро аз маҳаллаи Хоруғи боло то маҳаллаи дашти Поён бо оби полезӣ ва ошомиданӣ таъмин менамояд. қитъаҳои алоҳидаи ин наҳр баъди фасли зимистон таъмирталаб гардида ба азнавсозӣ ниёз доранд. имрӯзҳо кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хорух ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тасмим гирифтанд ки қитъаҳои таъмирталаби наҳри Темурро барои талаботи сокинон ҷавобгӯ намоянд. корҳои арматурбофии наҳри Темур дар 105 метр ба анҷом расонида шуда, корҳои бетонрезӣ давом доранд. бояд гуфт ки таъмири 60 метри наҳри Темур ба мақомоти шаҳри Хорух ва азнавсозии 54 метри ин наҳр ба кормандони мақомоти вилоят вогузошта шуда, дар рӯзҳои наздик ин корҳои таъмирӣ ба анҷом расонида мешаванд.
ҳадафи чаҳорум стратегии саноатикунонӣ бо суръати мамлакатро имрӯз соҳибкорони вилояти хатлон якдилона ҷонибдорӣ намуда бо истифода аз имконоти мавҷудаи хеш дар амалӣ гаштани он аллакай ҳиссагузорӣ карда истоданд. зимнан бобати татбиқи мақсадҳои стратегияи чорумии миллӣ корхонаи коркарди маҳсулоти ширии ноҳияи 5 бо истифода аз ашёи хоми маҳаллӣ фаъолияти худро ба роҳ мондааст. ин корхона соле то 500 000 сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуда бозору дуконҳои ватаниро бо маҳсулоти ширӣ аз ҷиҳати экологии тоза таъмин мекунанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо. ҳарчанд корхонаи коркарди маҳсулоти ширии ноҳияи 5 аз даврони пеш боқӣ мондааст, аммо иқтидору сифат ва номгӯи маҳсулоти имрӯз ба истеҳсол равона гардидааш аз солҳои қаблӣ дида бештару беҳтар аст. зеро ҷои дастгоҳу таҷҳизоти серхароҷоти шӯравиро технологияи камасрафу муосири пешрафта иваз намуда, марҳила ба марҳила шумораи кормандон афзун ва ҳаҷми истеҳсолот ҳам рӯ ба зиёдшавӣ дорад. имрӯз дар коргоҳи мо 7 нафар коргарон кор мекунанд. хуб мо соли гузашта таи 500 000 сомонӣ маҳсулот истеҳсол кардем ва ҳар сол барои суръат бахшидан ба истеҳсоли маҳсулоти ширӣ дар ноҳия кӯшиш ба харҷ дода будем ва суръатафзоии плани мо қариб 15-25% аст. бо истифода аз шири баландсифати маҳаллӣ ҳамарӯза дар ин коргоҳ беш аз 7 намуди маҳсулот истеҳсол гардида тавассути нақлиёти махсуси яхдондор ҳудуди ноҳия ва бозору дуконҳои ноҳияҳои ҷайҳун ҷалолдини балхӣ ва шаҳри бухтаро таъмин мекунанд. аз қабили қаймоқу ҷурғоту сметанаи 22%, инчунин 1-3 намуди маҳсулотҳои панирӣ истеҳсол мекунем ва дар ноҳияҳои худмон ба савдо мебарем. инчунин ба ноҳияҳои ҳамсоя дар вилоят низ пешниҳод мекунем. хусусан дар ҳамин шаб рӯз талаботи мардум ки ба ин маҳсулоти ширӣ рӯ ба афзоиш ниҳодааст, масъулини соҳа кӯшиш бар он доранд ҳам сатҳу сифатро беҳтар гардонанд ва ҳам бо назардошти имконоти мавҷуда доираи фаъолияти хешро васеъ кунанд. технология пешрафта истодааст ва замона ҳам дигаргун шудааст. бозор ҳам таклифот талаботҳои худро бисёр ҳам мураккаб сохта истодааст ва барои ба даст овардани бозор мо кӯшиш карда истодем ки боз технологияи нав ворид карда шавад ва истеҳсолотро рушд дода маҳсулотҳои сифатан баландтар аз ҷиҳати сифатнокӣ ва ҷавобгӯ ба талаботҳои бозор имрӯз истеҳсол кунем. бинобар ҳамин мо қисмати ҳамин коргоҳро аз сари навсозӣ капиталӣ кардем. дар охири кор ҳастем ва ният дорем ки дар рӯзҳои наздик ба охир расонем корҳои сохтмониро ва барои таҷҳизондани он омодагӣ гирем. аз эълон гардидани ҳадафи чоруми стратегии саноаткунонӣ бо суръати мамлакат соҳибкорони маҳаллӣ баҳсо хушнуд гардида сабукиҳои зиёдеро дар фаъолияти кории худ эҳсос намудаанд. тибқи нақшаи ин соҳибкори муваффақ тасмим гирифтааст ки то ҷашни 30-умии солгарди истиқлолияти давлатӣ сохтмони қисмати дигари сехи коркарди ширро ба итмом расонида бо ворид ва насби дастгоҳу таҷҳизотҳои замонавӣ аз як тараф боз чанд нафари дигарро соҳиби ҷойи кори муносиб гардонад, аз ҷониби дигар дар амалӣ гаштани ду ҳадафи стратегии кишвар саҳми муносибе гузорад. боғпарварӣ яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. иқлим ва дигар омилҳои табиат имкон медиҳанд ки Тоҷикистон дар минтақа аз ҷиҳати боғдорӣ яке аз мавқеъҳои аввалро ишғол намояд. тараққӣ додани соҳаи боғдорӣ барои хоҷагии ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти калон дорад. ноҳияи Рашт аз минтақаҳои мусоиди боғдорӣ маҳсуб меёбад ва бошандагони он барои тараққиёти ин соҳа талош ба харҷ медиҳанд. хабарнигорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. яке аз соҳаи даромаднокии аҳолӣ дар манотиқи кӯҳистон хусусан водии Рашт соҳаи боғдорӣ буда он ҳамчун манбаи даромаднокии аҳолӣ боиси баланд гардидани сатҳи якаҳолии сокинон гардидааст. хоҷагии деҳқонии боғпарварии наимӣ масоҳати беш аз 9 гектарро ташкил дода дар он нигоҳҳои гуногуну навбунёд парвариш меёбанд. сарвари хоҷагӣ маҳмад наим наимов солёни дароз дар парвариши боғҳо таҷрибаи бой андохта бо аҳлу оилаи худ дастҷамъона баҳри бунёди боғҳои нав заҳмат мекашанд. бо фаро растани фасли баҳор аҳли хоҷагӣ ба кишти баҳорӣ омодагӣ мегиранд. албатта сухани деҳқон аст ки соле ки накуст аз баҳораш пайдост. баҳори имсола барои деҳқонони мо бисёр баҳори пурфайзу бобарор омад. ҳаво ки сард шид то 5-6 дараҷа хунук шид ва боридани барф
این گواهی اون است که این حشرات ها همه نابود شد و ما با این نگاه نکرده الکی 2 مرتبه از زهر خیمیکات ها استفاده بردیم و حاضر قریب که بریدن درخت و کارکرد بین درخت ها به انجام رسید. در نتیجه درست به راه ماندن قاعده های آگروتکنیکی نرم کردن بیخ درختان امسال نشونمای نهال‌ها خوب می باشد. در خوجگی زیاده از 12 نمود نهال‌های سیب و 5 نمود نهال‌های نوک پرورش می یابند. در اینجا در برابر بنیاد باغ اینچنین درختان سایه‌افکن و آرایشی پرورش کرده می شود. با اندیشه متخصصان برای برقرار کردن باغات کهنه و بنیاد باغ‌های نو از اصول‌های پیشقدم معاصر استفاده نمودن ضرور است. تجربه باغپروران سابقه‌دار در این جاده نقش مهم دارد. البته ما دهقانان از آن خرسند هستیم که محترم جناب عالی پیشوای معظم ملت ما دهقانان را از انداز یگانه آزاد نمود و اظهار منتداری می‌نماییم که با دهقان یک توجه خاص دارد. بنیاد و برقرار نمودن میدان باغات از جانب خوجگیداران به هدفهای حکومت جمهوری سازگار بوده رشد ساحه و تامین امنیت عضوقواری کشور مساعدت می‌نماید. زنی توجیک از ازل فرهنگ والای لباسپوشی داشت و دارد. همین است که در عرصه بین المللی گلدخترانی توجیک را با باور کردن لباس یگانه ملی یعنی اطلس و ادرس و چکن میشناسند. خوشبختانه امروز بانوان توجیک میراثبر خوب گذشتگان صاحب فرهنگ خویش هستند. گزارش همکاران ما از رفت عکس توجیکانه میپوشیم در شهر باختر تهیه شده است. بهر تشویق و ترغیب لباس ملی از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر باختر در یکجایگی با رئیست کار با زنان و عائله ولایت خطگان عکسی تحت عنوان توجیکانه میپوشیم برگزار گردید. در عکسی مذکور زنان و بانوان و آموزگاران و خوانندگان شهر لباس شینم و زیبای اطلس و ادرس و چکن را باور کرده تا به نزد نشان دولتی راهپیمایی کردند. باید گفت که هدف از تشکیل و گذراندن عکسی توجیکانه میپوشیم پیش از همه ترغیب و تشویق فرهنگ لباس پوشی میان جوان دختران و از بین بردن تمایل بیگانه پرستی ارزیابی می‌گردد، چون لباس معرفگر هر قوم و ملت است. باید که لباس‌های ملی رو در بر کنیم، از لباس‌های ملی استفاده برای ما جوانان و نورسان رو در روحیه انمی افتخار به دولت به ملت ارج گذاشتن به مقدسات ملی به لباس‌های ملی تربیت نماییم. خیلی که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم پرزیدنت کشورمان محترم امام علی رحمان مقامی زنان را در جامعه بلند برداشته است. ما زنان و مادران پیوسته جواباً به همه غمخواری های پیشوای معظم ملت جوانان امروزه را در روحیه وطندوستی در روحیه ببر کردن لباس های ملی تربیت نماییم و نگذاریم که جوانان امروزه ما با پوشیدن لباس های بیگانه احتیاج داشته باشند. در این روز رنا رحیمزاده سردار ریاست کار با زنان و عائله ولایت از اشتراکچیان عکسیه دعوت به عمل آورد تا همین گونه همیشه با پوشیدن لباس‌های فراخ و زیبا فرهنگ توجیکانه را بلند بردارند و ترغیبگر آن باشند. گفته شد که بلند برداشتن مقام و منزلت لباس ملی از ما زنان و بانوان سخت وابستگی دارد. این عکسیه با مقصد ترغیب لباس ملی ارج گذاشتن به فرهنگ ملی دایر کرده شد. با برگزاری این اکسیه ما باری دیگر جوان دختران رو بانوان نه تنها شهر باختر بلکه تمام ولایت و تمام جمهوری را دعوت میکنیم که از پوشیدن لباس های به عنعنه‌های ملی ما بیگانه دست کشند و رو به پوشیدن اطلس و ادرس چکن ملی بیارند. در حقیقت هر خلق و ملت را توسط تاریخ و تمدن رسم و آیین میشناسند. لباس نیز همچون رکن فرهنگ ملی به حساب می رود. از این روز زنان و بانوان وظیفه دارند که فرهنگ لباس پوشی تاجیکانه را به نسل امروز آموزانند و نگذارند لباس ملی مردمی تاجیک از بین رود. در ناحیه واسع با آزمون جمهوری علم فروغ معرفت آمادگی می‌بینند. آموزگار جوان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 زبیدالله احمد مقصد دارد که با این آزمون در سمت استفاده ثمرناک آب نوشاکی و استفاده صرفه‌کارانه قوه برق نوگانی‌های تازه را پیشنهاد نماید.
استفاده سرفکارانه عامل اساسی در تامین ساکنان با آب نوشاکی میباشد. همین نقطه را درک نموده ساکن ناحیه واسع زبیدالله احمد در چمک آبگیری این گونه نوآوری پیشنهاد کرده است. با گذاشتن ظرف آبگیری آب جاری میگردد. بعد گرفتن ظرف باشد جاری شدن آب قطع میگردد. با استفاده از چنین واسطه آب نوشاکی صرفه گردیده اسراف شدن آن را پیشگیری نمودن ممکن است. نوآوری زبیدالله در آن است که او به نقطه آب نوشاکی چمک مکانیکی را همراه کرده است که استفاده برنده هنگام گرفتن آب با دست نه بلکه پایش را استفاده می نماید. نوآوری زبیدالله نخستین شده در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 ناحیه واسع مورد استفاده قرار داده شد. این پیشنهاد او را قسمی از آموزگاران و خوانندگان برای استفاده می آموزند. ما میخواهیم که همین جمعاتی که نوآوری کردیم در تمام جمهوری تاجیکستان در هر یک خانه در هر یک راهروها همین با استفاده شود که همین آبی که آب نوشاکی به همه میرسد تامین میشه. زبیدالله آموزگاری جوان است. با آموزش علم‌های دقیق، ایجادکاری و نوآوری در این سمت پیوسته کوشش دارد. نوگانی دیگری که او حالا کار کرده ایستاده است این استفاده راه‌های باز هم به خطر و بهتری منفعت‌آور و کم مصرف هنگام پیوست نمودن خطهای برقی و استفاده آن در منزل‌های استقامتی میباشد. او مقصد دارد که در آزمون علم و فروغ معرفت با این پیشنهادهایش اشتراک نماید. گزارش خوجا نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسع برای برنامه اطلاعاتی نوید. марҳилаҳои ибтидоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар мамлакат оғоз гардид. Дар даври донишгоҳии ин озмун дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ 55 нафар ғолибони даври ибтидоӣ ки дар факултаҳо баргузор шуда буд иштирок намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст. соли сеюм аст ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар кишвари мо идома дорад. ҳаминак даври ибтидоии он дар шаҳру ноҳияҳои кишвар оғоз гардид. бо ташкили як ҳамиши сатҳи баланд раёсати донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ даври донишгоҳии озмуни мазкурро оғоз намуданд. дар ин зина 55 нафар ғолибони даври ибтидоӣ ки дар факултаҳо баргузор гардида буд иштирок доштанд. даври факултетӣ аз 12 апрел то 23 апрел дар факултетҳои донишгоҳ баргузор карда шуда донишҷӯёни фаъол ба даври донишгоҳӣ роҳ ёфтанд. имрӯз даври донишгоҳии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон рафта истодааст ки бевосита дар анҷоми ин озмун метавонем ки аз байни 55 нафар донишҷӯён ва устодоне ки бевосита дар ин озмун ширкат меварзанд ва беҳтаринашро ғолиб дониста ва рӯи иштирок дар даври ноҳиявӣ ва шаҳрии озмуни мазкур пешниҳод намоем. ганҷина қурбонова донишҷӯи соли 4-уми факултаи филологияи донишгоҳ мебошад. ӯ дар бахши шоирӣ иштирок карда маҳорати худро ба аъзои ҳакамон нишон дод. ганҷина солҳои қаблӣ дар номинатсияи адабиёти классикӣ ширкат кардааст. чун эҷодкор ҳам ҳаст, имсол қувваашро дар бахши шоирӣ озмун месанҷад. 2 сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок намудам. дар соли аввал аз рӯи номинатсияи классикӣ аз ёд ва хондани ашъори классикон иштирок намудам ва ин сол бошад аз рӯи номинатсияи шоирӣ иштирок карда истодам ва вобаста ба номинатсияи ин озмун аз рӯи низомномааш як достони мукаммал, як қасида, 2 мухаммас, 2 мусаддас, 20 рубоӣ, 20 байти ва 58 ғазал пешниҳод кардам ва хушнуд аз он ҳастам ки имрӯз дар ин номинатсия бо як сарбаландӣ иштирок намудам. таъкид кардан ба маврид аст ки иштирокчиён аз рӯи 5 номинатсия адабиёти классики тоҷику форс, адабиёти муосир, адабиёти ҷаҳон, номинатсияи шоирӣ ва адабиёти бачагона баромад карда ғолибону ҷоизадорон ба давраҳои ноҳиявию шаҳрӣ рохат хоҳанд гирифт. рафти он аз ҷониби беҳтарин доварон назорат ва баҳогузорӣ мегардад. дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ спектакли Аршин Малъалан матоъфурӯши кӯчагӣ дубора намоиш дода шуд. ин оперетта ки тахминан 3 моҳ пеш дар театри опера ва балет тавлид шуд, ин дафъа низ шумораи зиёди дӯстдорони асарҳои саҳнавиро ба ҳам овард. тафсилот дар ин хусус. оперетаи Аршин Малъалан ҳамагӣ 3 моҳ пештар ба репертуари театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ шомил шуда буд ва ба дӯстдорони саҳнаҳои театрӣ писанд омад. ҳамин аст ки ин намоиш ҳанӯз ҳам таваҷҷӯҳи шумораи зиёди мухлисони асарҳои саҳнавиро ба худ ҷалб мекунад. ин дафъа низ спектакл дар ҳузури толори пур аз тамошобин пешниҳод шуд.
Все женятся. Как женились твой отец и дед? Нет. оператор аршин малалан ба қалами бастакори машҳури озарбойҷонӣ Узаир Гаджибеков тааллуқ дорад. то имрӯз ин асар бо 80 забони дунё тарҷума ва дар 187 театри 76 давлати ҷаҳон намоиш дода шудааст. дар театри опера ва балети ба номи Садриддин Айни он аз ҷониби ҳунарманди халқии Тоҷикистон Шавкат Халилзода саҳнавӣ шудааст. бояд гуфт ки ба саҳна гузоштани асарҳои ҷаҳонӣ кори осон нест, вале шароити мусоид дар театрҳои кишвар ин мушкилиро осон мегардонад. бояд гуфт ки бо қарори ЮНЕСКО соли гузашта дар ҷаҳон 135-солагии бастакори бузурги озарбойҷонӣ Узаир Гаджибеков қайд гардид. оператор Аршин Малалан дар театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айни ба ҳамин сана бахшида шудааст. спектакл мавзӯъҳои ишқу муҳаббат, ҳифзи расму оин ва арзишҳои миллӣ ва муносибати хонаводагиро дар бар мегирад. таҳлилгарон яке аз сабабҳои пошхӯрии оилаҳои ҷавонро дар никоҳи барвақтӣ, дахолати шахсони сеюм ба ҳаёти оилаҳои навбунёд ва дигар проблемаҳои рӯзмарраи маишӣ марбут медонанд. аз ин хотир бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва шуъбаи кор бо занон ва оила назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар ҷойҳо бо сокинони ҷамоату деҳот оид ба пешгирии ҷудошавии оилаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Хуршед Ҳалимов ва Соибнур Абдурасулов. аз бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Ҳисор иттилоъ медиҳанд ки дар 3 моҳи аввали соли 2021 никоҳи 124 оила бекор карда шудааст ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 12 адад кам мебошад. аз ин шумора 88 ҷуфт дар асоси ҳалномаи суд ва 36 ҷуфт бо розигии ҳамсарон бекор карда шудааст. аз тарафи оилаҳои ҷавон ки то 1 ва 2 сол зиндагӣ карданд ба бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ариза оиди бекор кардани никоҳ пешниҳод карданд. аз ин рӯй кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва шӯъбаи кор бо зан ва оилаи назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар маҳал бо сокинони ҷамоату деҳот оиди бекоршавии ақди никоҳи оилаҳои ҷавон, оқибатҳои никоҳи хештаборӣ, корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. пош нахӯрдани ин оилаҳо суҳбатҳо мегузаронем. дар бисёр мавридҳо муайян мегардад ки аллакай ҷавоби динии мусулмонӣ дода шудааст ва чизу чораи ин оила тақсимот карда шудааст ва чӣ хеле ки қайд кардан лозим аст ки зинаи охирини муроҷиати шаҳрвандон барои бекор кардани ақди никоҳ ин бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ мебошад. имрӯз бояд дар худи маҳалҳо, шӯрои занҳо, шӯрои ҷавонҳо кӯшиш зиёд ба харҷ диҳанд ки бо ин оилаҳо саривақт кор кунанд ва пешгирӣ кунанд. дар бахш ва дар тамоми ҷамоату деҳоти шаҳрак оиди паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир бар рушди оила ва муносибатҳои оилавӣ, пешгирии никоҳҳои хештаборӣ, пешгирии пошхӯрии оилаҳои ҷавон, баланд бардоштани маърифати рӯзгордорӣ, якчанд вохӯрӣ ва мизи мудаввар ташкил ва гузаронида шудааст. омилҳо ниҳоят зиёд мебошанд ва ин омили асосӣ омода набудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона, дахолати шахси сеюм ва аз ҷумла бефарзандӣ мебошад ки солҳои зиёд бо ҳам зиндагонӣ карда соҳиби фарзанд нашуданд ва маҷбур мешаванд ба бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ муроҷиат кунанд, ақди никоҳашонро бекор кунанд. кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва шӯъбаи кор бо зан ва оилаи назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор барои пешгирии чунин омилҳо ба шаҳрвандон тавсияҳо медиҳанд. ҳамчун мутахассис маслиҳати мо ба ин оилаҳои ҷавон, асосан ба ҷавондухтарон он мебошад ки соҳиб маълумот бошанд ва ҳурмату эҳтиром дар оила бояд ҳамавақт бошад, ҳурмату эҳтироми падару модар. вақте ки ҳурмату эҳтиром, меҳру муҳаббат ҳаст, ягон оила вайрон намешавад ва муқаддасоти оиларо бояд аз байн набаранд. бояд мо меҳру муҳаббати падару модариро саривақт ба фарзанди худ диҳем, то ин ки фарзандои мо оянда худ оилаи солим барпо кунанд ва фарзандои нек ба дунё оранд. ободии ватан аз ободии ҳар хонадону оила ибтидо мегирад. аз ин ҷо месазад ки дар бораи солимии ҷомеа, пойдории оилаҳо талош варзида барои ҳуввияти миллӣ, бақои давлат ҳар як нафари ҷомеаи шаҳрвандӣ саҳмгузор бошанд. таркиш ва дар пайи он сӯхтор дар беморхонаи шаҳри Бағдоди Ироқ даҳҳо кушта бар ҷой гузошт. алангаи оташ бинои табобатхонаро ба пуррагӣ фаро гирифтааст. дар Индонезия бошад амалиёт